расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни чемпион Гловер Тейшера ва довталаб Иржи Прохаски ва боз як муҳорибаи унвонии дигар байни чемпионка Валентина Шевченко ва довталаб Тейла Сантос рӯзи 12 июн дар турнири UFC 275 дар Сингапур. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаен доруҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати шифофармо мебошанд. Ана ин Трибулусу 3 дар 1 барои хунукзадагӣ барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметонанд, капсулаҳои самиюван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои ришмуи сарбарорӣ ва ҳамчунин доруҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати шифофармо дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҷанговари пешинаи UFC Брендон Шауб чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедовро барои суханҳои гуфтааш нисбати Колби Ковингтон танқид кард. суханҳои Ҳабиб маро ҳайрон кард. ту чӣ кор карда истодаи Ҳабиб? доимо мехоҳӣ ки аз рӯи суханҳои гуфтаат оиди ту гап зананд, дуруст? ман Ҳабибро дӯст медорам, аммо ин кори нест ки то мурдан ҷангӣ. ту ба ҷанговарон маслиҳат медиҳӣ ки зидди Колби наҷанганд, дуруст? ман як идеяи хуб дорам Ҳабиб. чӣ мешавад ки ту карьераи худро барқарор кунӣ ва Колбиро шикаст диҳӣ? барои чӣ ту ин корро қонунӣ кардан намехоҳӣ? Ҳабиб фаъол буданро идома дода истодааст. ӯ лигаи ҷангии худро дорад ва боз дигар корҳо. ӯ гуфта буд ки агар Конор Макгрегор Ислам Махачевро шикаст диҳад, пас ман карьераи худро барқарор мекунам. ин кори хуб аст. ҳамин фикратро дар ин ҷо низ нигоҳ дор. агар ки ба ту Колби Ковингтон ҳамин гуна сахт маъқул набошад, пас карьераи худро барқарор кун ва зидди ӯ муҳориба гузарон, гуфтааст Шауб. дӯстон, албатта ки барои менталитети амрикоиҳо кори кардаи Колби Ковингтон нисбати Хорхе Масвидал бад наметовад ва барои бисёри онҳо ҳамаи ин корҳо шоу метобад, аммо барои мо оиларо расидан ин кори пасттарин аст. лекин дӯстон, бояд гуфт ки идеяи хуб. албатта ки Ҳабиб Нурмагомедов карьерашро барои муҳориба зидди Колби Ковингтон барқарор намекунад. аммо чӣ мешавад ки агар Ислам Махачев зидди Ковингтон муҳориба гузаронад? ва боз худи Ислам гуфта буд ки дар оянда шояд ки ба вазни нимёна барояд. ба фикри шумо дӯстон, Ислам Махачев шанси Ковингтонро шикаст доданро дорад ё не? метавонед фикратонро нависен. худи Ковингтон бошад зидди чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесаня ҷангидан мехоҳад. оиди ин чиз ӯ дар интервюи охирони худ хабар дод. ман фикр мекунам ки муҳориба зидди Адесаня имконпазир аст. ҳозираш дар ӯ муҳорибаи таъиншуда надорад. ин шахс ҳеҷ кас нест. ӯ шахси дуруя аст. ман дар назар дорам ки ӯ диққати тамошобинонро ҷалб кардан наметавонад. барои ҳамин, агар ки онҳо аз ҳама муҳорибаи пулии калонро дар UFC ташкил кардан хоҳанд, пас ин муҳорибаи Колби Ковингтон зидди Исраил Адесаня аст, гуфтааст Ковингтон. дӯстон, хотиррасон мекунем ки аз рӯи хабарҳо Исраил Адесаня муҳорибаи навбатии худро бояд ки зидди Ҷаред Канонир гузаронад. аммо дӯстон, мо метавонем ки UFC ҳама корро карда метавонанд ва ман фикр мекунам ки дар ҳақиқат айни замон ба Исраил Адесаня чунин рақиб ба монанди Колби Ковингтон дар кор аст. топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Гилберт Бёрнс гуфт ки одамон беҳад зиёд ҳамзадро таъриф мекунанд ва гӯё ки ӯро шикаст додан номумкин аст. албатта, ман фикр мекунам ки ӯ ҷангвари хеле хуб аст, аммо одамон беҳадди бад таъриф мекунанд ва доимо мегӯянд ки Чимаев ин корро карда метавонад, Чимаев он корро карда метавонад. чӣ хеле ки дар мо дар Бразилия дар чунин ҳолатҳо мегӯянд, ман бовар намекунам, аммо таъриф мекунам. ӯ ҷангвари қалбакӣ нест, аммо ӯро зиёди бад болобардорӣ мекунанд. ин шахс ҷангвари хеле хуб аст, аммо одамон аз ӯ як ҷангвари даҳшатнок сохтаанд. ман чунин фикр надорам. ман фикр мекунам ки ӯ хеле хуб аст. ӯ гӯштинги хеле хуб ва зарбазании хуб дорад, дастони вазнин, греплинги хуб, аммо ман дар он ҷангвареро намебинам ки оиди ӯ чунин гӯям: вау, дар ҳақиқат ин шахс даҳшатовар аст, гуфтааст Бёрнс. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Гилберт Бёрнс аллакай рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273 баргузор мегардад. ва акнун савол ба шумо: ба фикри шумо муҳорибаи Ҳамзат ва Гилберт дар замин ба анҷом мерасад ё бо тариқи нокаут
ё ин ки умуман бо қарори доваро ба анҷом мерасад. ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. То боздид хонободу сарбаланд бошен.